салом дӯстон, айни замон дар мардон қарор дорем. Кӯчаи Борбад, аз ин тараф Якум Советский, аз ин тараф бошад поён мерем 46-ум микрорайон, аз ин тараф Дӯстӣ политехникум ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Гипразем. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бинои арзон Туркия ва пайкар. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 12 ошонаш ҷойгир аст. ман ҳамин аст. подъезди бино чӣ хеле ки мебинед, дута лифт аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага мебошад бо масоҳати 82 метри квадратӣ дар 12-ум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат мебошад. ошхонаш реза дорад дӯстони азиз ва ҳоҷатхона бо ҳамомашам аловида мебошад. хона бо таъмири нав, зебо ва замонавӣ таъмир мебошад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндаӣ кардагӣ нест дӯстони азиз. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳоҷатхона, ҳуҷраи кӯдакона, меҳмонхона, ҳуҷраи хоб, ҳамом ва ошхона. аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона дӯстони азиз системаи вентилятсия дорад. фишори обам баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин дӯстони гиромӣ ҳуҷраи кӯдакона. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. резои хона тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз. мардум ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамаш дар наздикии хона ҳаст. ва ин бошад ман ҳамин бино, ин бинои сиёмамон мебошад дӯстони азиз. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. ин ҳамон дӯстони азиз, ҳамомам низ системаи вентилятсия дорад. ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст дӯстони азиз. як чизи дигарро хотир расол мекунем. чӣ хеле ки дидед, ҳуҷраи меҳмонхона ва ҳуҷраи хоб холӣ надоштанд. аз тарафи соҳиби хона барои харидор ҳардуи ҳамин қолин ва якта диван дар ҳамин ҳуҷра тӯҳфа карда мешавад дӯстони азиз. яъне қолинҳои ҳардуи ҳамин ҳуҷраро ва дивани ин ҳуҷраро соҳиби хона мебиёранд, мемонанд. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. нархи хона бошад 780 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. рақамҳое ки охирашон 755 мебошад ватсап дорад дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.